Ассалому алайкум, апа хоҳарои меҳрубон, тамошобинои канали мо. Ҳама каса хушомадед ба канали мо. Ай ҳаматон миннатдорум барои дастгирӣ. Чун ҳар вақта хостум аввал результати меҳнатҳо мамонам, баъдан тарзи тайёр кардани ҳамин зебогиро шумода нишон диҳам. Бубинед чӣ қадар торти зебои бисквитни фруктовӣ тайёр кардем, чӣ қадар торти калони хушрӯ. Маззаша намегӯед духтаро, бисёр бисёр бамазза шида буд. И торта духтаро, и рецепти оригинални маҳай духтаро. Ира ман худам придумат кардам. Якчанд рӯз пеш духтаро ҳамроҳи кӯдакам дар хона будем. Торт пурсиданд, крем надоштум, шав буд. Ба ҳамин хотир йогурту, ананасу, банану ҳами дар хона чизе доштум. Торт кардум, бисёр бамазза шуд духтаро. Ва баъдан имрӯз дар зодрӯзи ҷиянам тасмим гирифтум ки хеле торти фруктовӣ кунам. Йогуртам дорад духтаро дури торти мо. Барои торти мо духтаро 10 дона тухм, 10 қошиқ шакар, 10 қошиқ орд ва разрихетил ванилин дар кор мешавад. Тарзи тайёр кардани бисквита шумода нишон дода гузаштагим духтаро тамошо кунед. Аввал сафедии тухма мезанем, сахта ки сафедак мешавад, баъдан шакар андохта взбивад мекунем. Баъди шакар духтаро зарди тухма медозем, баъд орд қати, разрихетил ванилин андохта хушрӯ аралаш мекунем. Силиконови лопаткача қати ёки ягон қошиқ қати духтаро. Ма имрӯз қошиқ истифода бурдагим. Барои қошиқ истифода бурданам 1 қошиқ 2 қошиқ равғанам андохтагим духтаро. Хулос апа хоҳаро чӣ хеле ки дар навор дидем тухмумон сафед шидестаем ва шакар андохта бо взбивад кардестам духтаро. Имрӯз не духтаро Дина ҷиянчам зодрӯз дошт. Ман вайда чумкай ваъда дода будам ки ман зодрӯз силай торти калони заказной мекунам. Лекин ростӣ 2-3 рӯз падират кор буромадам. Ба ҳамин хотир дастам нарасид, бечораро зодрӯзаш гузашт. Лекин ман имрӯз ваъда додам худамда ки ман мекунам, ҳамун кӯдака табрик мекунам. Баъдан хонаи апамда маърака дошт. Бобом иноят талбидан, файрод карданд. Бобои ман духтаро ай Тоҷикистон омадагия 1 дона бобо дорум, дигар на бобо, на бибичка надорум. Фақат 1 бобо мондагиянд. Баъд тағоиёму холом. Ай тарафи дадам духтаро 1 амакӣ доруму 1 донаи дигар ама дорум, тамом. Ба ҳамин хотир вақте ки бобом омад бисёр хурсанд шудем, бисёр хушқабул кардем. Ростӣ вай бобом моро ай майдакиёмон калон кардагия духтаро. Майда будем дар хонаи бобом бисёр калон шудагием, бисёр моро тарбия додагиянд, бисёр моро хонондагиянд, бисёр хӯронда пӯшондагиянд, бисёр хубиё кардагиянд. Бобом, тағоим ино ба ҳамин хотир доимо ҳамроҳи ҳамеёем ҳозирам. Бисёр як чӣ мегӯянд, компания мегӯянд, як ҷамоат мегӯянд, як вай мегӯянд, бисёр хуб ай муддата ҳамҷо якҷо шиштан, якҷо суҳбат кардан, якҷо будан барои мо бисёр хуб мегузарад. Ба ҳамин хотир ҳамроҳи тағому, бобому, холам ҳамино хушрӯ шиштем, дадам буданд. Ростӣ очамакам дар маззаш нашидиянд, наомадиянд. Иншалло пага очама хабаргирӣ мерам духтаро. Хулас барои чӣ ман гапа гуфтум, барои бобом омадагишон хонаи апамда вай доштанд. Ба ҳамин хотирам хестам, якта торт кардам, торти фруктовӣ бамазза кардам духтаро. Гуфтам ки хушрӯ ҳама каса сарҷамъ мехӯрем. Ба ҳамин хотир фруктовӣ кардам. Ҳамада маъқул шава гуфта бо ҳам ҳаво гарм чӣ хел. Дар тортмон йогурт дохтум, ананас дохтум, банан дохтум. Бисёр торти бамазза шуд духтаро. Бубинед бисквита деҳқонӣ када қошиқ қати кофтаест. Асосан духтаро бисквита силиконови лопаткача қати коен. Силиконови лопаткача истифода барен, беҳад бисквитотон хушрӯ мебиёянд. Вақте ки ман силиконови лопаткача надоштум, анами вая истифода бурдум. Чӣ мегӯянд? 2 қошиқ равған истифода бурдум ки бисквитам нашина, баъд сочини хушрӯ биёяд гуфта. Бубинед орда қати разрихетил айела гузаронда дохтестам, баъд қошиқ қати деҳқонӣ када кофтестам духтаро. Апа хоҳарои меҳрубон, дар ҳамин ватсапу дар вай комментариҳо нависа будем ки видеои хонагӣ шавад. Ба ҳамин хотир имрӯз боз тарзи тайёр кардани тортма шумода нишон додам ва ҳамроҳи кӯдакам садик рафтанмона шумода нишон додам. Дар охири навор чӣ хел мо бо кӯдако садик рафтем ва чӣ хел кӯдакои ман раҳ дағам дода мераванд. Шумода камакак навор када гузоштум. Иншалло духтаро ҳадди имкон шумода камкам видео кадан мегирам. Шумо дастгириро фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии мо духтаро. Бубинед хамир монанд дар болои коғази варақи тоза духтаро. Як танами хеле листи хушрӯи фасон дорум, заказноя, листи ҳами тортпазӣ. Дар болои нами листи заказноям духтаро 2 варақи тозара ховондум, часпондум.
баъд хамира рехта духовкада рӯй кардам. Чӣ хеле ки гуфтам саросима будам, ай кор омада будам, ба ҳамин хотир фольга надоштум вай пергаментни бумага надоштум, ба ҳамин хотир коғази тоз зарав айдрев дафтарина панал канда далис монда бисквита рехта пухтам. Барои начинкаи торти мо духтаро шантипак дар кор мешавад. Крем шантипакай шефтукатай фарқ надорад. Ира фақат барои выравниваниш дар кора, яъне ки болои торта ҳавор кардан дар кора ё қабатоша ҳавор кардан. Баъд духтаро банан дар кора, йогурт дар кора. Йогурт чанд қа бисёр бошам қа ба маза мешавад ҳатман. Банан, йогурта любой вкусша гирифта метавонед. Ман клубничный гирифтам, барое ки духтари ман бисёр клубничный нағз мебинад. Вақте ки дар магазин харид кардем, гуфт ки оча биё дар торт клубничный андозем. Баъд хай йогурти клубничный гирифтем. Бисёр бамаза шида буд. Ананас гирифтем духтаро, клубничный вай йогурт, баъд креми шантипак. Пропиткаи бисквит монад духтаро. Бубинед банана хушрӯ када реза када гирифтем барои қабатҳои тортмон духтаро. Барои пропиткаи тортмон духтаро оби ананаса истифода бурдум. И ананасҳои мо консервированӣ кардагия, ранги компот маҳкам кардагиира. Ба ҳамин хотир овушам хурда мешавад. Бисёр овуш бамаззае. Ман ови ҳамира как пропитка барои торт истифода бурдум духтаро. Дар инҷа 3 дона йогурта кушодем, уже якташа кӯдако хурдан духтаро. 3 дона йогурта кушодум, дар дирниш боша ананаса майда карда партофтум духтаро. Ананас мубайнак шикулулай дар навор нишон додагӣ, ман ҳамун кӯлакоша надозем ки тортотона сахтӣ бемаза мекунад. Хулас ананасҳоро ҳӯй кардем, гирифтем ай дирниш. Ҷои мулоимша фақат реза кардем, ҷое ки кӯлаи сахтан партофтем духтаро. Баъд ана ин дакоса оби ананас дорем духтаро, барои пропиткаи торт истифода бурдум. Беҳад торта бамаза карда павхаро. Вақте ки тортотона тайёр кардем духтаро, бояд бор дигар гуфта гузарам, ман саросима будам, меҳмон доштем, баъд ай кор дер омада будам, бисёр саросима будам. Торти ман вообще наистод. Ман ҳамин торта пухтам, ахирон гулакоша часпондуму ҳамин хел гирифта давидум карочи меҳмонӣ. Ба ҳамин хотир шумо ҳаракат кунед ки 2 соат ақаллан, як рӯз ё 2 соат пеша ки торт тайёр кунед, тортотон пропиткаш дар худаш каша, кремоша ва ёша бисёр бамазаи хушрӯ мешавад. Ман ки саросима давидум, камтарак бисквит не камтарак тортум вай буд. Бамазаи хушрӯ шуда буду, камтар тайёр ношида буд дар назарам. Бояд вай ақаллан 2-3 соат меистод, баъд зур мешид духтаро. Ба ҳамин хотир шумо хатогии маро такрор накунед. Вақте торта кардем 2 соатак монед беистада яҷо хушрӯ пропитка шава, кремоша хира, баъд истифодаш барен. Хулас духтаро чӣ хеле ки нишон додум, ананаса мубайнша ай ваёш ҷудо кардем, ҷои мулоимша ҷои сахтиш ҷудо кардем, реза кардем. Дар даруни йогурт меандозем духтаро. Дар йогурт меандозем, баъд барои қабати тортмон истифода мебарем павхаро. Чӣ хеле ки гуфтум, тортора пеша ки тайёр кунед, як рӯз ё 2 соат беиста бисёр бамаза мешавад духтаро. Ростия павхаро ниятам бо як пироги дига пухтан буд, успед накардам. Инаи бисквити якм мемояд духтаро. Ман 2 та бисквит кардам духтаро, 10 донаи тухм андохта 2 та бисквит кардам ва боло ба боло гузоштам бисквитама, гирдошона бридам, боло ба боло гузоштам. Оби ананас қатӣ пропитка карда духтаро. Бубинед чӣ қадар бисквит. Бубинед духтаро чӣ қадар бисквити хушрӯ омадагӣ буд. Лабои бисквита мебирем духтаро, гирдоша мебирем хушрӯ када. Дар инҷа креми шантипака духтаро взбиват кардам барои торта ҳавор кардан, болоша, мобайнша, атрофоша ҳавор карданда креми сафеди хушрӯайда барои гул дохтан шантипака истифода бурдум. Барои начинкачу, барои пропиткашу, барои вайш умуман дигар чизо истифода бурдум духтаро. Бубинед оби ананас қатӣ ман торта пропитка кунондаистам. Ман инҷа метавонистам бисквит ман бубурам қабатоша, лекин бисёр саросима будам ва хостам ки торти калони хушрӯ шава, ба ҳамин хотир набридум қабатоша духтаро. Дар инҷа йогурта қатӣ ананас мубайни торт монда, начинкашда монда буромадаистем духтаро. Баъдан атрофошда креми шантипак кардагим, то ки анамин начинкаи тортмон рехта наравад мобайни торт гуфта. Бақувватак беста гуфта атрофҳои анами краёи ами торта креми шантипак қатӣ хушрӯ када маҳкам кардем. Бубинед озма дар навор шумода нишон додагим. Шумо метавонед ки аввал анами хеле када крем када бурем, баъдан начинкотона андозен, ё ки начинка дозем, баъдан хе атрофоша маҳкам када бурен ки болошта бисквит монде, начинкотон мереза ай лавои торт духтаро. Павхаро бинед ман хе крем кардам, то ки начинкомон нареза, баъд бананора хушрӯ када дар болои анами ананасу йогурт чинда буромадам духтаро. Хулас павхаро имрӯз ай влогҳои хонагӣ гуфта будем.
дар охири навор садик рафтанмона шумода нишон медиҳем. Чихе ки ман қати кӯдако садик мерам, чихеё мара ғамдуда мераванд духтаро. Дар раҳи роҳшон як муаммо када меистанд. Ҳамиро шумода нишон додагим камакак. Иншалло шумо дастгирӣ кунен, подписатсия кунен, лайк, комментария кунен. Ман шумода тез видеоҳои нав ба нав буроварда меистам апавхаро. подписатсия кардан ай ҳама муҳим фаромӯш накунен, барое ки чӣ қадар подписчикои ман бисёр боша, ҳамон қадар ман шавқманд мешавам, ҳамон қадар мотиватсия мешава, мехезм шумода навор мекунам. бубинен банана хушрӯ када дар қабати тортамон гузошта буромадам, бананои реза кадагима духтаро. шумо метавонед ки бисёр банана андозем, ба маза мешава. ман иҷода кам дохтам духтаро. баъди банана андохтан духтаро камтара креми шантипак даболош када буроем, бо хушрӯ мешава. мавози баъди банана андохтан духтаро бо даболош креми шантипак кадагим, баъд бисквити дигаримон намондагим. баъди бисквит бо шантипак қати болои тортамона ҳавор кадагиму баъд гил андохта сидобни бумага заказ кадагим. ҳами сурати ҷиянча ман рафта дар магазини кондитерский қоғазда буровардам. и қоғаза хурда мешавад духтаро. вафелни бумагай бубинед чихе бисквити мо хушрӯ шудагиай дим бисквит монай духтаро. вафелни бумагада буровардам, дар болои тортамон мондум духтаро. наҷада шантипак қати бо болои торта ҳавор кадесам духтаро. и шантипак вкусаш морожеными хушрӯда бисёр маззаи хушрӯ дошт духтаро. хинук карда взбиват кардам, хиёл кардам ки мороженикай духтаро. ин апавхарои нозанин бубинед тортмона хушрӯ када боло пӯш кардемам, хесаб сафед када болоша пӯшондем. ака сурати ҷиянча ман мемонам, иминик мона зод рӯз дора, баъд гил мекашим мебурам духтаро. анае сурати ҷиян мона буровардагим. чӣ хеле гуфтум и қоғаза хурда мешава. магазинои фисёдля кондитера равен шумода буроварда метия. ана имҷода вақте ки сурата монден тез болоша ҳавор када бесен, то ки ранги нима ҷинҷак нашава духтаро. апавхаро бубинен ами чӣ қадар осон айда, агар бо диққат бо меҳр тайёр кунен, анами хеле ҳунарора шуморам када метонен. бисёр апавхаромон шикоят мекунанд ки бисквитҳошон хушрӯ намешава ё ки кремошон. апаҷоно хоҳарҷоно ҳаракат кунен, мешава як бор монанд намешавад, ду бор безеб мешава, се бор мисол бисквит намешава, чорум бор кремотон безеб мешава, лекин панҷум шашум бор албатта ки хушрӯ зебо бамаза мешава. таҷрибаи шахсии хидмаи ба ҳамон хотир ҳеҷ маҳал рӯафтода нашавен, кардан гирен, ёд мегирен. бовар кунен, чашм тарсонча гай мегӯянд, даст қобилай. ба ҳамон хотир кардан гирен, то ёд нагирен бас накунен. ман ҳамихе кардам духтаро, кардам, худора шукр, рӯз то рӯз хушрӯ кардестам ки безеб не дигар, бисёр опыт гирифтестам, таҷриба гирифтестам. ба ҳамон хотир шуморам кунен, анами хеле чизои бамаззара истифода барен, хитона ва одамои наздики хитона хирсанд кунен. тамошо бинӯ, аз ин навори садик рафтанмона мемонам. апавхарои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестем, мо садик рафтем, рафтестем. кӯдакои ман ғам дода мераванд духтаро. бинен дар раҳи роҳшон рафта наметавонанд. анай майдаки ман бо семичка гирифтагиам қадшон. мо бегап прогулка рафта будем, семичка доштем, дар вай калидор дар пакетча мондаги буд. вақте ки дар калидор патинка пӯшидан, пакети семичкаро дидан, қадшон гирифтем, хеле семичка хурда рафтестиян. раҳи садики мо упарадай духтаро, пишти хонам дай садик, лекин ё раҳа се бор дароз када рафтан садик, мара ғам дода семичка хурда рафтан. хулас анамихе духтаро, мо ҳар саҳар мепӯшему пеши қафо. хулас апавхаро, ҳар рӯз мо анамихе мепӯшему пеши қафо садик мерем. ё бо қадчон бозича мегиранд духтаро, бозича мебаранд садик, бозича мебиёранд. ана семичкаошон амаққабидагим ё хурда рафтестиям бозӣ када, ғам дода. дарахту алафу мурчаю пашаю чизеро дараҳошон дидан кор мегиранд, лиш ба ми садик нараванд духтаро. ин буд навори имрӯзаи мо духтаро. бубинен бо хостам ки ҳамҷа шумода нишон дидем люстраи кухни ма духтаро. места майра нав аҳамият додум. кӯдакам як додвой кадан, рафтум ошхона ки ё барои нами люстра шодӣ кадеста будян. люстра хомӯш мешава, ранги светилник бинен полный хомӯш мешава. баъдан бо майда гирён шида, рӯшан шида хушрӯ мешава. кӯдакои ман ҳами қати хирсандӣ кадестиян, пару пар додзанӣ, соат намедонам 12 шавай. ман ростии люстраи ман хеле будай нав дидум, ин функсияи люстрара.
Э люстраи хушрӯи мара духтаро мада холам харида падарка кардагиянд. Беҳад люстраи хушрӯе. Хидмда маъқулай зебби кухним шидагияй. Бовар кунен я ҳафтада ду бор мешакамша. Аҷоиб чизи хубай хушрӯай. Беҳад рӯшанай хидмдаканда маъқулай. Ҳар боре мешакам якбора нав мешавам. Амихе напа нави хушрӯ мешавад духтаро. Яла қаз зада места. Чанд бор мешакамш якбора нав мешавад духтаро. Хулас хай тамошобинои меҳрубонам, апаву хаҳрои азизам, ҳама каса боз як бор дигар хуш омаден. Ин буд имрӯза навори мо. Боварӣ дорам ки ҳар яки шумода маъқул мешава. Умедворам ки ҳар яки шумода навори мо маъқул мешава. Подписатся мекунен, лайк мемонен. Хай тамошобинои азиз, то наворҳои оянда.